ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. бинандаҳои азиз, шуморо бо тозатарин хабаргузоришҳо дар нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ошно месозем. дар студияи бо шумо ёр муҳаммад самадов ва марҷона шарипова. имрӯз дар барнома баргузории форуми байналмилалии сайёҳони Тоҷикистон 2020 дар шаҳри Душанбе. мусаллам аст ки дар соли 2019 чӣ гуна ба маротиб сафи ҷаҳонгардон ба ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд гардид. дар Душанбе ҷаласаи шурӯи ҳамроҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. боздошти духтуре ки бо 4 дипломи қалбакӣ фаъолият мекард. дар ноҳияи Нуробод зеристгоҳи нави барқӣ бунёд карда шуд. истеҳсоли тухми парранда дар ноҳияи Фархор 2 баробар зиёд гардид. истеҳсоли тухми парранда ба 2 миллион 800 ҳазор дона расидааст. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони Тоҷикистон 2020 форуми байналмилалии сайёҳӣ баргузор гардид. дар форуми мазкур вазъи сайёҳӣ дар замони буҳрони COVID-19, тақвияти самтҳои афзалиятноки он дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва баландбардоштани нақши соҳаи сайёҳӣ дар рушди иқтисодиёти мамлакат мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. дар форуми байналмилалии сайёҳӣ муовини якуми сарвазири мамлакат Давлаталӣ Саид, роҳбарони вазорату идораҳо, ширкатҳои сайёҳӣ, ташкилоти байналмилалӣ, шарикони рушд ва намояндагони корпуси дипломатии муқими Душанбе ширкат намуда вобаста ба дастгирии соҳа дар шароити буҳронии COVID-19 изҳори андеша намуданд. таъкид гардид ки мероси бои таърихиву фарҳангии Тоҷикистон, табиати нодири он бо кӯлҳо, ҳайвоноту растаниҳои нодир ва кӯҳҳои сарбаафлок заминаи муҳими рушди сайёҳӣ ба ҳисоб рафта, соҳаи мазкур манбаи боэътимоди рушди иқтисодиёти миллӣ аст. бо назардошти аҳамияти ин соҳаи калидӣ дар рушди иқтисодиёти кишвар, он ҳамчун самти афзалиятнок дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 дарҷ гардидааст. дар иртибот ба мушкилоти соҳа дар шароити феълӣ, дурнамои соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имконот дар ин самт ва омӯзиши авлавияти бозори сайёҳӣ, намояндагони ташкилоти байналмилалӣ, шарикони рушд ва сохторҳои марбути соҳа изҳори андеша карданд. Тоҷикистон аз лиҳози табиати зебо, обҳои мусаффо хеле нотакрор аст ва диққати ҷаҳонгардонро хело ҷалб менамояд ва мусаллам аст ки дар соли 2019 чӣ гуна ба маротиб сафи ҷаҳонгардон ба ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд гардид. аз мавсими нав шурӯъ намуда он имкониятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд барои тамоми ҷаҳонгардон ва барои он нафарҳое ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд омода аст. баргузории чунин тадбирҳои муҳим табодули таҷрибаро дар бахши сайёҳӣ бештар намуда, ҳамзамон имконоти сармоягузорӣ дар он муаррифӣ ва доираи ҳамкориҳо бо кишварҳои ҷаҳон ва ташкилоти байналмилалӣ тавсия хоҳад ёфт. имрӯз дар бозори хизматрасонӣ бештар аз 200 ширкатҳои сайёҳӣ фаъолият доранд ки бештар имрӯз хатсайрҳоро дар самти сайёҳӣ, экологӣ, табобативу солимгардонӣ, варзишӣ, кӯҳнавардӣ ба роҳ монданд. натиҷаҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои рушди инфраструктураи деҳот бисёр заминаи мусоид фароҳам оварад. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи лоиҳаи рушди иқтисодиёти деҳотро оғоз намудааст ки мақсади асосии лоиҳа ин дастгирии мардуми маҳаллии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, вилояти Мухтори Кӯстони Бадахшон бо мақсади рушд додани фаъолияти худ дар самти соҳаи сайёҳӣ, соҳаи агротуризм, агробизнес ва дигар соҳаҳои алоқаманд мебошад. дар доираи форуми байналмилалии сайёҳӣ таҳти унвони Тоҷикистон 2020 ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, намоишгоҳи имконияти сайёҳӣ ва армоғони ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешниҳоди беҳтарин намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва аксу мусаввараҳои мавзеъҳои зебои кишвар ташкил карда шуд. дар намоишгоҳ ширкатҳо маҳсулоти навини худро пешниҳод карданд. инчунин имконият буд ки байни ширкатҳо шаҳрномаҳо баста шаванд, мубодилаи афкор дар масъалаи оне ки чӣ тавр тавонанд дар якҷоягӣ маҳсулоти худро дар бозори минтақавӣ байналмилалӣ пешниҳод кунанд ва инчунин маълумотҳои нав дар бораи таҷрибаи имсолае ки дар рушди туризми дохилӣ имрӯз бисёриҳо соҳиби он гаштанд, байни ҳамдигаро бисёр таҷрибаомӯзии хуб шуд.
дар намоишгоҳ намояндагони корпусҳои дипломатии муқими душанбе, шарикони рушд ва ширкатҳои сайёҳӣ ба захираву имконоти сайёҳӣ, табобатию экологӣ, таърихию фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ ва шикоршинос шуда ҷиҳати таҳким ва банақшагирии ҳамкориҳои муштарак дар ин самт изҳори омодагӣ намуданд. имрӯз дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар шӯро масъалаҳои муҳими рӯз мавриди баррасӣ ва натиҷагирӣ қарор дода шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. ҷаласаро раиси шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон прокурори генералӣ юсуф раҳмон ифтитоҳ намуд. дар кори ҷаласа роҳбарони аввали мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, намояндагони дигар кумитаву идораҳои давлатӣ, раёсатҳои прокуратураи генералӣ ва прокуророни шаҳру ноҳияҳои мамлакат ширкат карданд. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии масъалаҳои мубрамии рӯз, ҳолати иҷрои қонунии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар фаъолияти кормандони пешбарандаи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ вобаста ба кушодашавии ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин, ҳолати риоя ва иҷрои қонунии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муқовимат бо экстремизм, ваъзи ошкор ба қайдгирӣ ва таҷрибаи тафтишотии судии ҷиноятҳои қаллобӣ, ҳолати риоя ва иҷрои қонунгузории гумрук дар мавриди воридоти ғайриқонунии молу маҳсулот ва воситаҳои нақлиёт мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла таъкид гардид ки иҷрои муқаррароти қонунии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ воситаи муҳими мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, ошкору пешгирии ҳама гуна ҷиноят, алалхусус ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин мебошад. ба таври дахлдор ба амал баровардани фаъолияти мазкур, кафолати пешгирии ҷинояткорӣ, таъмини ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ аз таҷовузҳои ҷиноятӣ ва барқарор кардани адолати иҷтимоӣ дар кишвар мебошад. экстремизму терроризм ҳамқадами доимии инсоният ва бадбахтии ҷомеаи ҷаҳон буда охири асри гузашта доираи фаъолияти гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ васеъ гардиданд. терроризму экстремизм характери байналмилалӣ гирифта ба вабои инсоният табдил ёфтанд. инчунин дар шӯрои ҳамоҳангсозӣ зикр гардид ки солҳои ахир дар заминаи ҷалби сармояи хусусӣ ба фаъолияти хоҷагӣ, муомилоти тиҷоратӣ, муносибатҳои қарзӣ ва дигар шаклҳои додугирифти байни шаҳрвандон ки шарти муҳими рушди иқтисодиёт ва фаъолияти соҳибкорӣ мебошад, ҷиноятҳои қаллобӣ рӯ ба афзоиш ниҳода шумораи зиёди одамонро ба ташвиш овардааст. содиршавии ҷиноятҳои қаллобӣ бо истифодаи мақоми хизматӣ вобаста ба хариду фурӯши молу мулк, бастани актҳои ғайриқонунӣ нисбати замин ва истифодаи он хеле зиёд мебошад. яке аз сабабҳои асосии содир шудани ҷиноятҳои қаллобӣ зудбоварӣ ва ноогоҳии шаҳрвандон аз қонунгузории мамлакат, махсусан қонунгузории гражданӣ, хоҷагӣ, қоидаҳои тиҷорат, бастани аҳдҳои бекафолат бо шахсони беэътимод ва ғайра мебошад. дар мавриди хариду фурӯши манзили истиқоматӣ ва автомошинои шахсӣ низ ҳолати зиёди тасарруфи маблағҳои пулии шаҳрвандон ҷой доранд. масъалаи дигари баррасӣ гардида иҷрои қонунгузории мамлакат зимни воридоти молу маҳсулот ва воситаҳои нақлиёт мебошад. аз ҷумла қайд гардид ки таъмини иҷрои қонунгузории мамлакат дар самти мазкур яке аз роҳҳои муҳими ғанӣ гардондани буҷети давлатӣ ва ба ин васила баландбардоштани некоаҳволии сокинони кишвар мебошад. ба хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тавсия дода шуд ки ҷиҳати таъмини ҳамкории судманди мақомоти гумрук бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон дар самти пешгирии воридоти ғайриқонунии молу маҳсулот ва воситаҳои нақлиёт ба ҳудуди ҷумҳурӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. бо натиҷаи баррасии масъалаҳои зикршуда ҷиҳати бартараф кардани камбудии қонунвайронкуниҳои ҷойдошта ва таъмини волояти қонун қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. идомаи ахбор. аз соли 1994 бо қабули конститутсия дар тоҷикистон шакли идоракунии президентӣ муайян карда шуд. интихоб кардани шакли идораи президентӣ интихоби дуруст барои рушду пешрафти минбаъдаи тоҷикистон гардид ва натиҷаҳои самарабахш дод. гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни чорабиниҳо бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон. имрӯз дар саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки онро ҳамасола дар мамлакат 16 ноябр бо шукӯҳ таҷлил менамоянд чорабинӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарият, кормандон ва олимони академияи миллии илмҳои тоҷикистон иштирок намуданд. иштирокдорон таъкид намуданд ки дар тоҷикистон роҳи идоракунии президентӣ пеш гирифта шуд. интихоб кардани роҳи идораи президентӣ тадбири калидӣ ва муҳими саривақтӣ барои рушду пешрафти минбаъдаи тоҷикистон гардид ва натиҷаҳои самарабахш дод.
дар радифи ҷашнҳои миллӣ ворид гардидани рӯзи президент зарурати таърихӣ ва тақозои замон буда интихоби роҳи идоракунии президентӣ афзалиятҳои худро дорад. гиромӣ доштани рӯзи президент бори дигар назар кардан ба таърихи гузаштаи худ, таҳлили амиқу беғаразонаи ҳодисаҳое ки аз сари мардуми тоҷик гузашт, арш гузоштан ба сулҳу пойдор ва заҳмату ҷонбозиҳое ки ба осонӣ ба даст наомаданд мебошад. имрӯз вақт чун довари бузург нишон дод ки тарзи давлатдорӣ бо роҳи идоракунии президентӣ интихоби дуруст ва оқилонаи мардуми тоҷикистон аст. бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни қадрдонию сипос ба тамоми он арзишҳои баланди давлатӣ, миллӣ ва шаҳрвандие мебошад ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунад. ҳамчунин кормандони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президент таҳти унвони дидори наслҳо чорабинӣ доир намуданд. дар чорабинӣ роҳбарияти як қатор вазорату идораҳо иштирок намуда аз нақш ва мақоми президент суханронӣ намуданд. масъулин зимни суханронӣ таъкид намуданд ки аксарияти аҳолии ҷумҳурии тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ва онҳо давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, хулоса ояндаи миллат ва давлат мебошанд. зеро ҷавонони мо имрӯз аз зумраи саодатмандтарин наслҳо мебошанд ки дар даврони ҷавонии онҳо ба чунин айёми зебову нусрат, тинҷиву амонии истиқлол, ҳамбастагиву ҳамдилии наслҳо рост омадааст. дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур низ бахшида ба рӯзи президент таҳти унвони саҳми пешвои миллат дар барқарорӣ ва рушди соҳаи кишоварзии мамлакат ҳамоиш баргузор гардид. президенти мамлакат аз рӯзҳои интихоб гардиданаш ба соҳаи кишоварзӣ дар мамлакат диққати махсус дода, олимони соҳаи кишоварзиро дар ин самт ҷалб намуданд ва дар як сол гирифтани аз 2 то 3 ҳосил аз як заминро ҳамеша таъкид мекунанд. ҳамчунин аз ҳамон давра то ин ҷониб барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ 75 000 гектар замин дар доираи замини президентӣ ба мардум тақсим карда шуд. рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон рамзи садоқат ба ватан ва миллат буда дар сатҳи баланд баргузор намудани он нишонаи шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ мебошад. нуралӣ сафомиддин, баҳодири қурбон, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. имрӯз дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ бахшида ба рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки омӯзгорону донишҷӯён ҷамъомад доир гардид. дар ҷамъомад омӯзгорон ва донишҷӯёни фаъоли донишгоҳ оид ба роҳи расидан ба муваффақиятҳои беназир аз қабили ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ободии кишвар ва пешравии ҷомеа андешаронӣ намуданд. аз рӯзи сессияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон то ба имрӯз ки мо дар арафии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем, меҳнату заҳматҳое ки сарвари давлат президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ободӣ, пеш аз ҳама барои сулҳу ваҳдати миллӣ, оромии кишвар карданд, ин қимати беназир дорад. ба ин хотир имрӯз ҷавонон ва устодону кормандони донишгоҳи техникии тоҷикистон аз ҳамаи он дастовардҳое ки гирем агар дар соҳаи маориф ҳаст, бо рӯҳии баланд сиёсати хиратмандонии президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дастгирӣ ва пайгирӣ менамоянд. таъкид гардид ки тоҷикистон дар зарфи қариб 30 сол ба пешравиҳои зиёд ноил гардида, чун давлати демократӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ аз обрӯву манзалати хос бархурдор аст. воқеан рушду нумӯи ҳар давлат ба дониш, ақлу заковат, хиради инсонии президенти ҳамон мамлакат вобастагӣ дорад. ҳамчунин таъкид намуданд ки ҷавонони имрӯза сиёсати пешгирифтаи пешвои миллатро якдилона дастгирӣ менамоянд. сулаймон исломиддин, Фарҳоди Восе, Ахбор. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Данғара як силсила чорабиниҳои илмию тарбиявӣ, тарғиботӣ ва фарҳангиву варзишӣ баргузор карда шуд ки дар он сокинони ватандӯсту меҳнатқарини ноҳия бо як ифтихори баланди ватандорӣ ва эҳсоси самимияту вафодорӣ нисбат ба президенти худ иштироки фаъолона намуданд. ба ин муносибат дар донишгоҳи давлатии Данғара конференсияи ҷумҳуриявии илмию назариявӣ таҳти унвони нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ ва рушди инноватсионии кишвар баргузор карда шуд ки дар он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳ ва намояндагон аз дигар донишгоҳҳои кишвар ширкат варзида, оид ба хизматҳои шоён, сиёсати бобарору самараовари президенти маҳбуби кишвар маърузаҳо намуданд.
намуданд. зимни суханрониҳои маърузатчиён нисбат ба марҳилаҳои тайнамудаи президенти мамлакат дар тӯли 29 соли пойдории истиқлоли давлатӣ ва натиҷаҳои назаррасу деринтизори миллат ибрози андеша карданд. қайд гардид ки тоҷикистони соҳибистиқлол бо иродаvu қобилияти роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар муддати кӯтоҳи вақт ба як давлати тинҷу осоишта дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардид. ҷавонони хушиқболи даврони соҳибистиқлолии кишвар иброз намуданд ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ имрӯз tashabbusҳои тоҷикистон дар ҳама ҷабҳа дар сатҳи байналмилалӣ дастгирӣ ва дар амал татбиқ карда мешавад ва имрӯзу мин баъд бояд ҳар як фарди дилогоҳу ватандӯст чунин талошу заҳматҳои беназири роҳбари давлатро дар роҳи эъмори давлатдории навини тоҷикон арзгузорӣ намуда ҳифзу гиромӣ дошт ва рушду густариши онро қарзи имониву виҷдонӣ қарор диҳад. Салоиддин Неъматов, Таврали Соҳибназаров барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Данғара. 16 ноябр дар тамоми гӯшаву канори мамлакат рӯзи президент таҷлил карда мешавад. бахшида ба рӯзи президент дар коллеҷи муҳандисии омӯзгарии шаҳри Душанбе бо иштироки омӯзгорону донишҷӯён ҳамоиш баргузор гардид. зикр шуд ки шакли давлатдорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон президентӣ мебошад. мувофиқи моддаи 64 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон президент ҳомии Конститутсия ва қонунҳо, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, кафили истиқлолияти миллӣ, ягонагӣ ва тамомияти арзӣ, пойдориву бардавомии давлат, мураттабии фаъолияти мақомоти давлатӣ ва ҳамкории онҳо, риояи шартномаҳои байналмилалии Тоҷикистон мебошад. идораи давлат бо шакли президентӣ барои ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаклҳои дигари идораи давлатдорӣ заруртар дониста шуд. мақсад аз эълон намудани санаи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тарғиби ғояҳои давлатдорӣ, муттаҳиду қавӣ намудани муносибатҳои шаҳрвандон дар самти давлатдорӣ ва ҷонибдории куллӣ аз сиёсати роҳбарияти олии мамлакат ба шумор меравад. таҷлили 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент далели эътирофи пешрафти давлат дар шакли идораи президентӣ буда дар байни насли ҷавону наврас моҳияти ин намуди идора кардани давлат оммафаҳм гардонда мешавад. иштирокчиён доир ба корнамоӣ ва талошҳои пайвастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти расидан ба ҳадафҳои созанда, фароҳам овардани шароити арзанда барои сокинон ва дастовардҳои беназири даврони истиқлоли давлатӣ суханронӣ карданд. бобокалон аминзода, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. нақши пешвои миллат дар рушди илму маорифи Тоҷикистони соҳибистиқлол. таҳти ин унвон бо ибтикори ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни коллеҷи техникию омӯзгории ноҳияи Рӯдакӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмию назариявӣ баргузор гардид. зимни суханрониҳо иштирокдорон таъкид доштанд ки рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи садоқат ба ватан ва миллат буда таҷлил намудани ин санаи фархунда нишонаи шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдорӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ мебошад. дар ҷамомат оид ба моҳияти таърихии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва марҳилаҳои ташаккули таърихи навини Тоҷикистон андешаронӣ сурат гирифта бо мақсади таҳкими истиқлолу озодӣ ва сулҳу суботи сартосарӣ сухан карда шуд. расидан ба қадри ягонагӣ, ҳифзи арзишҳои миллию давлатӣ ва хидмати софдилонаву содиқона ба ватан мароми асосии зиндагии ҳар як фарди комилҳуқуқи ҷомеаи навини Тоҷикистон аст, таъкид доштанд иштирокдорони чорабинӣ. мавзӯи дигари мавриди таваҷҷӯҳи иштирокдорони ҷамомат дастгирии ҷавонон ва сиёсати давлатӣ дар соҳаи ҷавонон буд. гурӯҳи гулдухтарон ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки чун санаи фархунда барои мардуми Тоҷикистон аст, намунаҳои ҳунари дастранҷи худро ки дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ омода намудаанд, ба намоиш гузоштанд. гуфта шуд ки таҷрибаи сулҳи тоҷиконро ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун як мактаби бузурги сулҳуофарӣ ва ҳалли низоъҳо эътироф намуданд. заҳмату кӯшишҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳод ва амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ дар кишвар, ояндабинӣ боэътимод баҳри дурнамои инкишофи иқтисодиву иҷтимоӣ, пешбурди муносибатҳои дипломатии эътимоднок бо кишварҳои шарик, ташаббускорӣ дар ҳалли масъалаҳои ҷаҳонӣ ва минтақавӣ, устувор гардонидани давлатдории дунявӣ дар асоси принсипҳои демократӣ барои дар сатҳи ҷаҳонӣ устувор гардидани мавқеи Тоҷикистон дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ва эътирофи миллати тоҷик ҳамчун миллати тамаддунофар саҳми босазо гузошта истодааст. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз беҳтарин ҷашну санаҳо ва маросимҳои милливу давлатӣ дар мамлакат маҳсуб ёфта, раёсати донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав
نو این جشن را از عیدهای تاریخی و پرافتخار تاجیکان ارزیابی میکنند. یکی از واقعه‌های بسیار هم نادر و ارزشمند برای خلق تاجیکستان این برگزاری اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان است که محض این رویداد تاریخی زمینه برای منبع تشکل یافتن دولت ملی تاجیکان گردید. البته برگزاری اجلاسی 16 شورای عالی که در آن مسائل بسیار هم مهم خصوصا انتخاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیش بینی گردیده بود، برای به چنین روزهای سعادتمند رسیدن زمینه مساعد فراهم آورد. از این رو میباید ما یادآور شویم که اجلاسی تقدیرساز واقعا هم در تاریخ دولتداری نوین تاجیکستان رویداد بسیار هم فرافیزو است. رقم 16 برای مردم شرفمند تاجیکستان رقم بزرگ است، زیرا 16 نوامبر سال 1994 مراسم سوگند یادکنی نخستین پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده بود و 16 نوامبر سال 1992 در اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در قصر ارباب در شهر باستانی خوجند و کلان مردمی رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان را انتخاب نمودند. اگر ما در بخش اقتصادیات یک نظر اندازیم، بعد از به دست آوردن استقلالیت اقتصادیات مملکت ما در یک حالت خیلی هم خوبی رشد قرار دارد. این را ما می توانیم هر سال یا هر یک ما در سفرهای پیشوای ملت به شهر و ناحیه‌های کشور مشاهده کرده باشیم که هر یک تشریفی که پیشوای ملت به شهر و ناحیه‌های کشور انجام می‌دهند، ده‌ها کارخانه‌های صنعتی بنیاد کرده می‌شوند که این می‌تواند بیشتر شهروندان را با جای کار تامین کرده باشد و اساس رشد اقتصادی و اجتماعی دولت ما گردیده باشد. ضمن معروضه و سخنرانی‌ها راجع به نقش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در آبادی و گل شکوفی تاجیکستان محبوب اظهار نظر رفت. با افتخار روز پرزیدنت برنامه وسیع فرهنگی برگزار کرده شد که از سرود و ترانه‌های وطنپرورانه و نقش پیشوای ملت در صلح و آبادانی مملکت عبارت بود. در دوام 29 سال صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان در مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خاروق بیش از 500 انشاءات ساخته به استفاده داده شد. با عملی گردیدن این تدبیر سیمای شهر خاروق باز هم زیبا و دلارا گردیده است. تفصیلات بیشتر موضوع در گزارش تاج‌نیسای فیض‌الله و مبارکشاه رستم. در شهر خاروق با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و صاحبکاران محلی از نوسازی راه‌های محلی به نقشه گرفته شده قسمت معین این راه‌ها منفرش کرده شدند. محض در طول سال‌های صاحب استقلالی مملکت در شهر خاروق زیاده از 200 انشاءات سمت اقتصادی و اجتماعی مورد بهره برداری قرار داده شده است و اینچنین در طول سالهای صاحب استقلالی مملکت زیاده از 4 مرتبه برنامه‌های رشد اقتصادی و اجتماعی شهر خاروق از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان قبول گردید که توسط آنها لایحه‌های بزرگ در سمت پیشرفت همه ساحه‌های خواجگی خلق در شهر خاروق عملی گردیدند. تمام راه‌های ماشین‌گرد حدود شهر خاروق پورا منفرش گردیدند و عین حال با مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان مبلغ‌های محلی و از حساب صاحبکاران محلی راه‌های کوچه و پس کوچه‌های شهر خاروق از تعمیر اساسی برآورده ایستادند. در برابر رسیدن به استقلالیت انرژتیکی در دوران صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان، ولایت مختار کوهستان بدخشان پورا از بنبست کمونیکاسیونی رهایی یافته، حالا راه‌های ماشین‌گرد به تمام سمت‌های داخل و بیرون از کشور گشوده بوده. ساکنان ولایت امکانیت دارند به تمام منطقه‌های مملکت سفر نمایند. در عرفه 30مین سالگرد جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با اقدام حکومت جمهوری تاجیکستان و سپارش به‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از نوسازی راه دشوارگذر ابریشم درواز ونج روشن آغاز گردید. با استفاده این شهر ما ساکنان شهر خاروق امکانیت پیدا می‌نماییم که در مدت 6 یا 7 ساعت به شهر دوشنبه و دیگر منطقه‌های کشور رفت و آمد نماییم. در برابر همه این تا تجلیل سزاوار از جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، طبق نقشه در شهر خاروق باید 18 میدانچه ورزشی به استفاده داده شود که از این شماره قسمت زیادی میدانچه
майдончаҳои варзишӣ бо инфраструктури муосири варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. Дар ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ корҳои созандагиву ободонӣ авҷи тоза касб намуда, бунёд ва барқарор намудани майдончаҳои варзишӣ, меҳмонхонаву ҳаммом, кошонаи ҳусн, китобхонаву марказҳои савдо ва сохтмони роҳу пулҳои мошингузар, муассисаҳои томактабиву таҳсилоти умумӣ дар нақша гирифта шудааст ки то таҷлили ҷашни бошукӯҳи давлат 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ хоҳанд гардид. Тоҷинисой Файзуллобек, Муборакшои Рустам барои барномаи ахбор аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. барои истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан даҳҳо километр роҳҳо мунфарш ва иншооти таъиноти гуногун бунёд карда шуд. Дар ҷамоати деҳоти Гули Сурх боз як иншооти муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. гузориш аз шаҳри Истаравшан. бинои хуштарху замонавие ки имрӯз дар деҳаи саримазори ҷамоати деҳоти Гулисурхи шаҳри Истаравшан мавриди истифода қарор гирифт. минбаъд ҳамчун маскани истироҳати муисафедону макони тарбияи ахлоқӣ ва маънавии ҷавонони соҳиби иқболи даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистони бииштосо ҳисобида мешавад. Иншоот бо тарҳу лоиҳаи муосири миллӣ аз ҷониби соҳибкорони муваффақи деҳа бо сарварии вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр, соҳибкори бонангу номус Илёс Ёқубов ва аҳолии хайру эҳсонкори деҳаи саримазор ба маблағи наздик 1 миллион сомони қомат афрохт. ҳини бунёди бино устоҳои гулдасти деҳа бо истифода аз меъмории миллии кандакорӣ, рангмолӣ, мувофиқати фаршу сақф ва бунёди зинаҳо ҷои истироҳати сокинони муисафедонро дар сатҳи хеле баланду назаррабо пешкаши аҳолӣ гардониданд. таъкид гардид ки ба истиқболи ҷашни ҳумоюну фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи амали 1300 рӯзи ободонии созандагӣ ки аз дастгирии сиёсати ободгаронаи созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. дар деҳаи саримазори ҷамоати деҳоти Гулисурхи шаҳри Истаравшан 16 иншооти сатҳи мухталиф нақшабандӣ карда, то ин муддат 11 адади он ба монанди марказҳои саломативу варзишгоҳҳо, мағозаҳои хӯроки умумӣ, кошонаи ҳусну сартарошхонаи муосир ва дигар нуқтаҳои хизматрасонии фарҳангӣ бо кӯмаки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ба дастгирии соҳибкорони бароманду сокинони эҳсонкори деҳа бунёду мавриди истифодаи аҳолӣ қарор дода шудааст. дар 5 иншооти боқимондаи дар ҳудуди деҳаи саримазор бунёдшаванда имрӯз корҳои охирини сохтмонӣ идома ёфта истодааст. зикри ба маврид аст ки деҳаи саримазор яке аз рӯстаҳои қадимии шаҳри Истаравшан маҳсуб меёбад. дар дохили деҳа якчанд ёдгориҳои таърихию этнографӣ ва ҳафриётие мавҷуд мебошанд ки диққату эътибори сайёҳони дохиливу бурумарзиро ба худ ҷалб месозанд. комплекси ёдгории таърихии дар маркази деҳа ҷой дошта аз зумраи онҳо буда асрҳои 15-16 бунёд шудааст. нақшунигор ва кандакориҳои биноҳо зиёд аз 500 сол инҷониб шакли худро гум накардаанд. меҳмонон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ ҳини ба шаҳри Истаравшан ташриф оварданд пеш аз ҳама хостори тамошои чанорҳои азимҷуссаи дар деҳаи саримазор ҷой дошта мешаванд. ҷиҳати истиқболи ҷашни фархундаи мукаррами миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон давра ба давра комплекси ёдгории таърихии этнографии саримазор таъмиру таҷдид гардида намои зоҳирии ин макони файзборро даҳчанд зебо гардонда истодааст. мазбут бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи иттилоотии ахбор. дар шаҳри Роғун бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашнҳои умумии миллӣ иншооти гуногун ба истифода дода мешавад. то имрӯз беш аз 80% иншооти ба нақша гирифта шуда бахшида ба 30-солагии истиқлолии давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри Роғун бахшида ба сазовор таҷдид намудани санаъҳои муҳими таърихӣ раванди корҳои ободониву созандагӣ идома дорад. роҳбарони сохторҳои дахлдор, масъулини ташкилоту идораҳо ва роҳбарони шаҳраку ҷамоатҳо корҳои сохтмону бунёдкорӣ ва ободониву созандагиро ба истиқболи ҷашни 30-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат медиҳанд. имрӯз аз тарафи соҳибкорзани маҳаллӣ Шарофат Мирова як иншооти дуошёна бо фарогири гӯшаи деҳқон, нуқтаи омодасозии нону маҳсулоти нонӣ ва дар ошхонаи дуюм маркази савдову коргоҳи дузандагӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар иншооти мазкур ки дар маркази шаҳри Роғун ҷойгир аст 10 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гарданд. ҳамзамон дар ин рӯз дар маркази ҷамоати қадди об дар яке аз мавзеъҳои назаррабо бинои нави хизматрасонӣ ва маркази таъмири нақлиёт аз ҷониби соҳибкор Ҳасан Қамаров мавриди истифода қарор дода шуд. дар ошхонаи дуюми марказ иншооти муосиру замонавӣ ҷойгир карда шудааст. ин иншоот метавонад дар як вақт беш аз 10 нафарро ба ҷои кор таъмин созад. дар шаҳраки Оби Гард бинои муассисаи давлатии хоҷагии
لایحه جنگل با نام لویق کریموف پس از تعمیر و تجدید مورد بهره برداری قرار داده شد. سالهای میلیون در حالت نامساعد کاری قرار داشته. اینک با دستگیری کارمندان از تعمیر اساسی برآورده شد. بنای تعمیر شده و شرایط مساعد کاری امکان می‌دهد که فعالیت کارمندان در مرحله خوب و نشانرس راه اندازی شود. ساکنان شرفمند شهر راغون بر آن نظرند که محض با شرافت استقلال و وحدت کامل ملت شهر نورآفران راغون سیمای خود را بیش از پیشتر دیگر نموده روز تا روز زیبا و نظرربا می‌گردد. با بنیاد زیرایستگاه‌های برقی در ناحیه نوروباد تامینات اهالی با نیروی برق بهتر گردید. انشاءات مذکور با مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد مجهز کرده شد. گزارش دیگولی محمود از ناحیه نوروباد. با مقصد کوچانیدن زیرایستگاه برقی 400 از محل آبانبار نیروگاه برقی آبی راغون ضرورت بنیاد زیرایستگاه نوی زمانوی پیش آمد. این است که برای عمل شدن لایحه انرژتیکی از حساب مبلغ‌های مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیرآب شونده نیروگاه برقی آبی راغون در دهه حکیمی زیرایستگاه برقی 110 به 10 بنیاد کرده شد تا مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی، فرهنگ، اینچنین اهالی جماعت دهات حکیمی و موجیخرف که شماره مشتریانش قریب 4000 را تشکیل می‌دهد با نیروی برق تامین کرده شوند. انشاءات دیگری شبکه‌های برق در روند کارهای سازندگی به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در دهه یخچ بنیاد شده است. زیرایستگاه زمانوی برای تامین محل‌های اهالینشین حدود جماعت دهات به نام عزت‌الله حلیموف با نیروی برق میباشد. با استفاده دادن زیرایستگاه 110 به 10 شرایط فراهم می‌آورد که برابر کم شدن تلفات نیروی برق 1500 خودجگی با برق تامین شوند. در روند عملی شدن هدف‌های بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان وابسته با بنیاد نیروگاه‌های برقی آبی راغون ضرورت کوچانیدن اهالی از یک قطار دهات منطقه زیرآب شونده حدود ناحیه نوروباد به شهرک دربند و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری پیش آمد. این است که مرحله به مرحله در محل‌های نوبنیاد اینفراساختار ضروری ساخته شده. اهالی، خانه‌های استقامتی، وزارت و اداره‌های جمهوری برای تشکیلات و اداره‌های زیرتابعشان بناهای معموری بنیاد کرده ایستادند. از جمله با مقصد باز هم بهتر شدن تامین اهالی محل‌های نوبنیاد شهرک دربند و گرد و اطراف آن با نیروی برق در زیرایستگاه خمدان اقتدار علاوه‌ای نصب کرده شده است. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نوروباد. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. پیش از کشتی زراعت گوناگون تازه کردن کانال و جوی دیگر انشاءات عبرسان امکانیت می‌دهد که کشاورزان به مشکلی با آب پلیزی تامین کرده شوند. در ناحیه لخش 5 کانال کلان موجود است که توسط آنها زمین‌های کارم با آب پلیزی تامین کرده می‌شوند. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. با مساعد آمدن آب و هوای امساله امکان فراهم آمد که کارهای تازه‌کنی کانال‌ها در دهات لخش دهه جیغولان سری وقت انجام داده شده برای آبیاری زمین کشت آماده گردد. طبق اطلاع کارهای تازه‌کنی کانال‌ها و برقرار کردن موضع‌های خراب گردیده آن با سهم ساکنان دهه‌ها به راه مانده شده است. حالا ساکنان طریق حشر با استفاده از تکنیک‌ها داخل کانال غلامه را تازه کرده ایستادند. امروز همه برآمده برای سر وقت تازه نمودن کانال از حساب تنظیم استفاده برده مرکه‌های عزاداری را در کانال راه‌ها گذرانیده ایستاده ایم. کانال غلامه 35 کیلومتر درازی داشته توسط آن زیاده از 2000 گکتار زمین کشاورزی 4 دهات ناحیه با آب تامین کرده می‌شوند. همه سال بر اثر بارشات و فرآمدن سنگپاره و شغل از دامنک‌ها چند قسمت کنار کانال غلامه خراب شده تعمیر طلب می‌گردد. وسعت دادن کارهای سازندگی، برطرف نمودن جایهای خراب گردیده و پاک نمودن کانال‌ها امکانیت فراهم می‌آورد که خواجگیداران با آب پلیزی پورا تامین کرده شوند. در ناحیه لخش ساکنان اساساً به کشاورزی و چارواداری مشغول بوده سهم خود را در تامین امنیت عضوخواری مملکت می‌گذارند. اگر کانال‌های مذکور سری وقت تازه کرده نشوند در فصل بهار و تابستان تامین خواجگیداران با آب پلیزی مشکل می‌گردد. با آب پلیزی تامین بودن کشاورزان امکان فراهم می‌آورد که در ناحیه هر قطعه زمین کارم ثمرانک و عاقلانه استفاده برده شده
ҳамзамон ҳосилнокӣ баланд бардошта шавад. агар соли гузашта дар ноҳияи лаш каналҳои калони обрави ҳудуди 10 деҳот дар фасли баҳор аз сангу шағал тоза карда мешуданд, ин сол дар доираи тадбирҳои омодагӣ корҳои тозакунӣ дар фасли тирамоҳ баромонда шуд. ин тадбир бо назардошти омода намудани каналҳо ба мавсими обёрӣ роҳандозӣ карда шудааст. Нуралӣ Сафомиддин, Баҳриддин Исмониддин, ноҳияи Лахш, барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Фархор имсол саршумори парранда 13 000 сар ва истеҳсоли тухм бошад 2 баробар зиёд гардидааст. дар корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Д-элементи ноҳия дар давоми 10 моҳи сипаришдаи соли равон 2 млн 800 000 дона тухм истеҳсол гардидааст. дар корхонаи мазкур дар оянда саршумори парранда ба 46 000 сар расонида мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршиди Нодирхон. корхонаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Д-элементи ноҳияи Фархор соли равон дар доираи вусъати тадбирҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи ҳадафи 4-уми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар бунёд гардида, дар корхонаи мазкур айни замон барои истеҳсоли тухм беш аз 15 000 сар парранда парвариш карда мешавад. дар айни замон мо истеҳсоли тухмро ба 12 000 дона расонидем ки иқтидори солонаи он 3 млн 650 000 дона мебошад. мо соҳибкорон нисбат ба дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ки дар соҳаи рушди паррандапарварӣ бисёр сабукиҳо ва имтиёзҳое ба соҳибкорон додааст, аз ин истифода бурда саршумори паррандаро зиёд намуда ва истеҳсоли тухмро зиёдтар менамоем. дар ноҳияи Фархор соли гузашта дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ 84 190 сар парранда парвариш карда мешуд. имсол бошад ин саршумор ба 96 936 сар расонида шудааст ки афзоиши саршумор 13 000 сар ва истеҳсоли тухм бошад аз 1 млн 983 000 дона имсол ба 3 млн 974 000 дона расонида шудааст ки ин нишондод нисбат ба давраи муқоисавӣ 2 баробар зиёд гардидааст. дар корхонаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Д-элемент низ дар давоми 8 моҳи фаъолият дар натиҷаи ҳамкорӣ бо олимону мутахассисони соҳа ва парвариши хуби парранда вобаста ба иқтидори солона истеҳсоли тухм тибқи нишондод таъмин гардидааст. корхонаи Д-элемент дар ноҳияи Фархор муддати 8 моҳ аст ки фаъолият менамояд. дар ин давоми 8 моҳ истеҳсоли тухми парранда ба 2 млн 800 000 дона расидааст. дар корхонаи мазкур нави паррандаи декаболай парвариш карда мешавад ки ба андешаи мутахассисони соҳа масъулнокии нави парранда дар давоми 3-6 моҳаи аввали парвариш хеле баланд аст. соҳибкорони маҳаллӣ иқдом гирифтанд ки дар ин корхона коргоҳи дуюмро низ фаъол гардонида саршумори ин нави паррандаро ба 46 000 сар ва истеҳсоли тухмро бошад аз ин ҳисоб боз ҳам зиёд намоянд. таваҷҷӯҳ дастгирӣ нисбат ба фаъолияти соҳибкорӣ дар ноҳияи Фархор барои пешрафти соҳаи паррандапарварӣ ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти соҳа мусоидат намуд. аз ҷумла дар ин давра як коргоҳи паррандапарварӣ ташкил ва дар марҳилаи аввал 25 тонна гӯшти парранда истеҳсол карда шуд. тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ бояд соли оянда дар ноҳия боз 2 корхонаи паррандапарварӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода шавад бо мақсади коҳиш додани арзиши маҳсулот яъне тухми парранда дар бозори истеъмолӣ. дар корхонаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Д-элемент истеҳсоли хӯрокаи паррандаро аз ҳисоби ҳосили кишти такрории ҷуворимакаи хоҷагиҳои деҳоти ноҳия ба роҳ монданд. хӯроки паррандаро аз ҷуворимакаи кишти такрорӣ деҳқонон харидорӣ намуда дар корхона ният дорем ки коргоҳи наве ташкил диҳем ки хӯрокҳои паррандаро истеҳсол намуда барои захираи зимистон таъмин намоем. дар ин корхона барои ташкили ҷойҳои нави корӣ бояд коргоҳи истеҳсоли хӯрокаи парранда ташкил карда шавад. ҳамзамон соҳибкорон иқдом гирифтанд ки барои истеҳсоли хӯрока хоҷагии расон низ таъсис дода дар он кишти зироати ғалладонагӣ гузаронанд. барномаи ахборро идома медиҳем. аз 27 октябр то 13 ноябри соли равон байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, миёнаи касбӣ ва олии касбӣ таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри Душанбе доир гардид ки хонандагон аз рӯи 4 намуди варзиш шоҳмот, футбол, волейбол ва гӯштини миллӣ рақобат намуданд. имрӯз дар филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷурраев маросими ҷоизасупории фестивали мазкур баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон.
бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри душанбе таҳти сарпарастии президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе дар филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураев маросими ҷамъбастии фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри душанбе таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст баргузор гардид. Дар маросими ҷоизасупорӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, устодону донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳо, масъулини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, афсарону сарбозон ва варзишгарон иштирок намуданд. Мақсад аз ташкил ва баргузор намудани фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри душанбе пеш аз ҳама самаранок истифода намудани иншоотҳои соҳаи варзиш, махсусан майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона, мусобиқаҳои дӯстона миёни ҷавонони маҳал бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба варзиш ва умуман тарбия намудани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ мебошад. Фестивали мазкур аз рӯи 4 намуди варзиш шоҳмот, футбол, волейбол ва гӯштини миллӣ байни хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олии шаҳри душанбе дар 3 марҳила доир гардида дастаҳои ғолиб муайян гардиданд. аз рӯи намуди шоҳмот ҷои сеюм насиби дастаи донишгоҳи технологии тоҷикистон, ҷои дуюм донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва сазовори ҷои аввал донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов гардид. мусобиқаи дӯстии ҷавонон шуда гузашт. Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дар ин чорабинӣ иштирок кард ва хушбахтона дар 4 вазни гӯштин ҷои аввалро ишғол кардам ва дар бозии шоҳмот ҳам донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҷои аввалро ишғол карданд. дар ҷанбаси умум бо ишғоли 5 медали тилло дастаи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ миёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёна ва коллеҷҳои шаҳри душанбе ҷои аввалро ишғол кард. ҳамчунин аз рӯи намуди гӯштини миллӣ соҳиби ҷои аввал донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов, ҷои дуюм донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва ҷои сеюм насиби донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур шуд. аз намуди футбол бошад мақоми аввалро донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон, мақоми дуюмро дастаи коллеҷи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ва мақоми сеюмро дастаҳои донишгоҳи техникии тоҷикистон соҳиб гаштанд. ба ҳамаи дастаҳое ки дар фестивали мазкур иштирок намуданд ифтихорномаву дипломҳои кумитаи тадорукот спорида шуд. Манушери Сулаймон, Фарҳоди Восе, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.